имрӯз мо эфир кардем, эфирмон ба +5 расид, лекин баъди эфир ман худам минус рафтам. Чӣ хеле ки мебинем дар ҷамъа минуси $5387 ва дар YouTube каналам мефорам ҳамин минуса ягон балоката ва санавид кунем, яъне дар ҳамин видео. Барои ҳамин ай шумо лайк ва поддержка бародарон мерем кора сар мекунем. Так что минуси 5000 мо значит бояд 10 сделка кунем, якм сделка ай 500 сар шава ва 500 мебинем чанд проценти депозити май. И яъне зиёдаи ай депозити ман барои ҳамун 300 мекунем. ҳозир 1 минут бистем моҷа $300 мемонем ва мебинем чанд процент. 4 ирам риски безебай, значит ай 200 сар кардан дар куре. Ай 200 амихе мерем боло, яъне чтобы минус мона покриват кунем. Пара ОДК ДТС без пашатни бад фромадаге ва и чиз метона ҳами калидорам даже пробуй кунам. В случае чего 5 минута да мебинем объем свечера. Объем ҳастай, лекин дани ҳолада тенч дистай. Барои мо чико мекунам. 1 дақиқа ҳами пара тарафи боловӣ мекунам. ҳар ҷои сосқа видамша ва ждат мекунем. Барои чи 2 дақиқа не, свечаи 5 минута мона 3 дақиқаш мондаги иҷода пробит карда мешава ва 1 минут цена бояд задержка шава, яъне тенч шава, ай ҳамин сабаб боло гирифтагим. Агар ки вақти ман нараса, ҳеҷ гап не. Пара маҳаллиш мекунам просто так тамом. Ва ман ҳатман вақте ки сделка мекушам ва 5 секундада мебинам да пункти чанд кати ҳозир разницаи ҳамун сделкаи май. Ай ҷои чотка кушодем. Барои ҳамо ждат мекунем чӣ гап мешава. 25 секунди дигаш мондаги сделка мона ва 5 минута да мебинем чӣ гап шуд. 5 минута да чӣ хеле ки гуфтем тен мешава, тенш дистай рафтистай ва предпоследни свечаи ҳами калидор, яъне бо ирам тен будаге. иҷода пробит шуда метона ва сабабе ки то и вақта пробит шудаге 4 3 2 1 сделкаи мо разница 1 пункати нагузашт. ҳеҷ гап не, иҷара 1 баробар зиёд мекунем. Мо зиёд мекунем. И пара максимум ждат кардан дар кура, лекин и чиз долга мешава барои шуморо ждат кардан, барои ки видеои ман без монтаж меброяд. Барои ҳамин ман бояд ягон параига биёвум ки ждат накунем. Еврокада мебинем направлениеш созай, объёмни свечай даже пробочдаги дани ҳолат ситуацияда. Ябор свечной анализ мегзаронем, мебинем чӣ гап шудааст. Калидорро пробой кардаги ва дар ҳолати ҳозир боло равӣ қарор дорад. Дар ҳамин параи еврокад 2 дақиқа поён медорам ман. Лекин инҷа обновит кадай. Предпоследний свечаша обновит кадай. ҳозир иро ихемонем, чтобы шумода ясне шава. Ина чӣ хеле ки мебинем инҷа точка мона обновит кадаги. Бояд ҳамин свеча тени сирх кати тамом шава ва як гепи поёнӣ мешава. Дар ҷа боло пробит кардаги хай ждат мекунем чӣ шудани ҳамин сделка мона. S5 да наблюдат кунем бо шикарния. Яъне дар ҷа уже пунктоша мефаҳмем разницаи чанд пункати. Дар уҷа разницаи 1 пункати ба фикри ман нагузашт. 1 пункати нагузашт дар уҷа. Разницаи 1 пункати гузаштагӣ нест. Ва мо ждат мекунем. Дани время свеча пункти 7 кати нагузаштестай. Уже 10 шуд. 2 дақиқа надеюсь времямон хватит. 15 секунд, 13 секунди имонд, лекин объёми зури ба дод. Единственный ҳолат свечаи нав сар мешава, гепи поён бута, яъне мода идеальная. Ната получается якм дим сделка мона мегузара. Чӣ хеле мебинем боло ҳаракат кардистай цена. Дар ҷа чӣ гап шуд, дар ҷа тен шудаги, дар ҷа пробой шудаги, дар ҷа сделкаи мо ба тарафи минус ҳаракат дорад.
ҳами пара ҳами валюта 3 дақиқа просто интихобш мекунам, тарафи поён медорам 1 2 3 4, яъне инаи чиз ман дагонкати дромадам даи боло. Штат мекунем. И свеча инера обновить, когда гинесте, и на нау омад обновить шкат. В дальнейшем шаг будет теншава. Разворот, штаги. Штат мекунем. Пункти чанкати разница до разделка 28 пункт. Нормально. Инҷа ҳолате ки ӯ свеча пробой кардаги буд ба обратни калидор омадаги дар инҷа хеле ки мебинем 5 секунда дар разворот шудестай, лекин ждат мекунем пробой, яъне обновление ами канала када метавона и линия мондаги мона 1 минута 50 секунд достаточное время. Объёми нормальный дора. Ина гузара уже ма тақсим намедорам ба сабабе ки депозит намераса ва пастараца мекунем ки восстановить кунем. Да ҳаминҷа ма 1 минута медорам поён, ровно 1 минут медорам поён. ҳозир шумо бисёртон савол метавонед, акай Умар чӣ ба даҷа 4 гирифтӣ да и боло 2 ба сабабе ки депозити ман намераса. Агар дарчи ҳозир ман инҷара 8 дагон бикунам, яъне 1 баробари зиёд дагон бикунам, депозити ман намераса. Ба ҳамин сабаб мо дига тематика кати кор мекунем ва инаи нагузаштагиёро восстановить мекунем, плюси нагузаштагиё инаи сума восстановить мекунем. Получается 7000 где-то доллар бояд восстановить кунем. И видео восстановить кардан. ва чӣ хеле ки мебинем стремится кадисе пробой шуд уже. Чикор мекунам ман? Ҳолни ход мефурам 300 мефурам ва инаи сделкаи нагузаштаги ман уже давид мегирам $1000. Получается да инҷа қариб $3000. Общий $3000. Общий $3000. Дани ҳолат ситуацияда минусем. Ирайда студагием. Аудио футез параи созай. Единственный ҳолат бояд мо ждат кунем то бучидани ҳамин свечара. Агар ки инҷа биёя идеални ҷо меоя, баъд инҷа ман боло медорам поён не боло. Тайфрен 2 дақиқа достаточное время мешава. Пробойштаги обратни ҳамин калидор и тен кати ба анҷом расидистай ҳамиш безебда. Ду дақиқа инҷа медорам боло. Камтарига поён меоя, вақт ман зиёд мекунам, яъне 1 минути дигада. Инҷаш медорам ва штат мекунам. 2-3 доромадем мо ва штат мекунем максимума 1200 ва максимума штат мекунем 3 дақиқаига максимум да медорам. Тамом.
инамиҷада 3 дақиқаига ина даромадаем. Получается. Штат мекунем. Единственный момент, ма чира хидмози мегумтон соблюдат накардам. Вначале гуфтам, ки бояд ман ждат кунам ҳамин калидора ба патрон. Лекин камтарак эмоция дода шудем. Барои чӣ? Барои ки и теншид разворот и так ясный буд даиҷа. Просто мо цели мондагии хидмона ждат накардем. Барои ҳамин вақте ки шумо новичокен, цела мондагиен ждат кунед. Саросима нашен сделкада надроен. Постараться кунем ки ай рӯи логикаи рынок кор кунем. Яъне то обновить кардан ва подтверждение шуданша баъд битроем дар ин сделкада ихе саросима шудан дар кор несте абсолютно. Агар ки шумо трейдери опытни бошен, мақсад вақте ки хитона контролировать кардан метонен, эмоциятона яъне метонен любой кора бикунен. А вақте ки наметонен, дар кор несте кардан ҳамин кора. Фаҳмо? ҳозир инами метонам ба разница як пунктати инами бологии ман нагзара, лекин инаи поёнгиёи ман 100% бояд бигзарам. Ба сабаби чӣ? Ма даромадам разницаи большой кати 2 дақиқаи боло гирифтам гузашт ва 1 дақиқаи инаи свеча мондагӣ, 1,5 дақиқаи и свеча мондагӣ ждат мекунем. уже ҳамин линия як бор то хурдагӣ, дигим бор то хурдагӣ ва дар инҷа мебинем мо яъне ҷои пробой шудагӣ инами калидор ва обратно да калидори будагӣ иштирок монагӣ. Ин намеҷада ҳолати ситуатсияи пробой шудагӣ. дар инаи точкаҳомон, ду точкаҳомон натонистагӣ пробит шуда. Самый опасный моментш омад свечара, барои чӣ? 2 дақиқаи свеча мондагӣ, свеча ҳамчунин дар ин время метавонад чӣ кор кардан дар кора? Метавонад як бор я поён фуроя обновить куна. Яъне теншкати неву телашкати метавонад обновить куна. Барои ҳамин самый волнительный моментш омад. Оё ҳамин 3 дақиқаи ман гирифтагӣ мераса ё ки намераса? Гап дар инеҷа. Фаҳмо? 5 4 3 2 1 монд. Датаи болои ман нагузаштак, анака 20 секундтаи дигаи ман мондагӣ. Яъне датаи изначальный гузашт, датаи поёнӣ нагузашт ва инеҷа чӣ хеле ки гуфтам ки телаш бояд биёяд обновить кунад. Дар ин ситуатсия ҳам хеле шидистай ва чӣ хеле ки мебинем инаи дагонаи охиронгии ман шикарни ба плюс ба анҷом расид. Яъне ай ҳамин пара мо плюсҳои худмона гирифтем ва метавонем дар ҳамин пара боз сделка кунем. Лекин айҷаш не. Ждат мекунем подтверждение ҳамин свечара. Дар ин пара чӣ кор кардам ман? Дар ин пара датаи аввал гузашт, и нагузашт, инаи ё якумгиёша покриват кардам. Правильно? Анака бо ман бояд чанда буфурам? 300. Чӣ хеле ки будам? 300 да. Ва цели единственный ман полный ход ждат кардани ҳамин направление свеча. Лекин ягон пара дигара мебинем, агар уҷа сустар бошад. Ана ауде кат отес медурам. Даҷа 3 дақиқа поён медурам. Якта дата сделкада медурам ва ждат мекунам инаи калидора. Агар ки пробой шавад, ма да иҷа медурам. Уже 3 дақиқа небуд, 2 дақиқа медурам. Ба шарте ки инами калидор биёяд ценаи мо. Ай болош медурам, ай поёне. Чӣ хеле ки мебинем перед последний свечора ҳамаш дар ҳамин калидор тенкати бучудагӣ. Единственный ҳолате ки ҳози 16 секунди гашт мондагӣ ҳамин уверенӣ буд, ҳамирам уже тенш дистай. Мо ждат мекунем. ҳозир ба ҳамин свеча гепи болоӣ бутия ман 2 дақиқа поён медурам. 3 дақиқа уже ман гирифтагим, и вақт бояд бараса. ва 2 минути свеча мондагӣ ждат мекунем. Инеҷа биёя, агар ки мо дагонда бидроем, бо шикарни мешавад, лекин ждат мекунем.
Момент ай даст додем ку мо ба омади ишеда мо момент ай даст додем ку иҷа чӣ гап шуд. Вау, шикарни ҳолат, шикарни ситуатсия. 2 дақиқа боло медром. Яъне максимум шаб навид ка даиҷа пробития када метона и чиз пробит када метона. То куҷора пробит када метона. Единственный момент то инами калидорро пробит када метона. Лекин муддата дромадем 2 дақиқа бояд время браса, яъне и чиз тен шава, ҳами калидори охираш бояд биёд, последни минути ҳами свичада ва из сделкомро ждат мекунем. Ауде кадо теса ждат мекунем. Ина шумо фикр кунед ки ман ҳозир минусдаям, лекин ҳама пула як сделкада намондастам. Яъне системаи восстановить кардани маро шумо хит кардастед. Яъне минусҳои рафтагиро тақсим карда сделка мекунем ва мебинем чӣ ҳолатда меоем мерасем, ба кадом мақсад. Дига айнеҷа ман намедиром, барои чи аямҷози ман намедиром, барои ки иҷада метавона и пробой куна, ине поён бия, ида сделкаи гамонам ба плюс ба анҷом расид ва ине ауди чефмона ждат мекунем. Получается 2 дақиқаи свеча мондагиай, 40 секунди вақти мо, правильно? 40 секунди вақти мо мондагиай. Дар ин ситуатсия мо чикор карда метонем? Ждат мекунем, фақат ждат карда метонем тамом. Единственный момент, як бор як минутаро мебинем чӣ гап шудастай. Ана иҷода 1 дақиқа интихоб мекунам ман. Ровно 1 дақиқа. Ровно 1 дақиқа. Ждат мекунам. Гепи поён дод, яъне боло надод. Ва мо ждат мекунем. 6 секунди дига мондай. Поён рафт, правильно? 1 дақиқа интихоб карда ждат мекунам. 1 дақиқа тарафи боло медиром. Поён не боло медиром. 4 надеюсь хватит. Лекин бояд ман инаира ждат мекардам ки свеча меомад ира обновид мекард, ба ман сделкада метромадам. Ба сабабе ки и теншдаге ирам бояд теншда битона, ба ҳамн сабаб ман ай болотар дромадам, лекин и ошибкаи естественно май. Чӣ хеле мебинем? Калидоре ки мондем гуфтем метавона дромада. Калидор омад дромад. Свеча объем 1 минуту 10 секунди мондагиай. Тен шуданаш хини бадай парара просто так алиш мекунам. Ма чикор мекунам? Ай сари на боз сделка мекунам. Лекин ҳамин чиз мара заманид кардистай барои боло гирифтан. Заманид кардистай барои боло гирифтан. Майли ина 1 дақиқаига болош мегирам тамом. Агар киси секунда биёя объем кати буд шавад, яъне бетени поён буд шава, получается шабахар. Короче, иҷа чӣ шуд? 900 1800 нагзашт. Яъне ман дар иҷа чанд мондум? 700 мондум. 700 плюс мешава, 700 дига мондум, 700 плюс мешава, 700 мондум, 700 дига 2000 чанд сум разницаи ҳами кати плюс мешава мақсад. Разворот. Ждат доштем, разворотмон омад расид. Ауде кати мо гузашта буд. Ман гуфтем ки аиҷа сделкада намедроем. Чӣ хеле ки мебинем, агар аиҷа сделкада медромадем, вақти мо шояд намерасид, и сделкамон ина Европа криват кард. Ва ягон параи дига мерем ку чӣ гапед да ягон параи дига ауде кат аиде ценаи отески. Видео записываю. Иди отсюда. Дар иҷа 1 дақиқа боло медиром. Лекин хато кардам. Мақсад барои чӣ хато кардам шуморо ҳозир мегӯм. Блин, бо ман 777 мондам, кам накардам.
баро ки аз ҷои нитодр омадам ва первый очередь ва во вторых очередь даҳами калидорро пробой кардагӣ набуд, надидам, аҳамият надодам. треугольник монем агар хеле ки мебинем уже ошибкаи ман и так ясне. Единственная ситуация да чи надеяться кардан дар коре да тени ҳами свеча. Тен бишава, сделка мегзара. Мақсади гап и сделка уже бигем 50 на 50 усу беста, намедонам 70 ба 30 чун яъне рол инами секунд чӣ мекуна, бозӣ мекуна. Метавон ози гепи поён бута 3 секунди охирда тамом нагзара. Лекин чӣ хеле ки мебинем вақт расид, энди айлно ишам ба плюс ба анҷом расид. Дальше мерем да иҷа чӣ ситуатсияро мо наблюдат карда метавонем. Восходящий тренд, накопление ва уровень обновить кардагии тарафи поён ҳаракат кардааст. Значит охирон свечаи мо ай поён тен дод, яъне ине калидор ба қувват даге, инаиро аҳамият будем ки як тен да тен чанд боре ки омадаги расидаге тен додаге ва инаи свеча метона фуромада ира обновит карданда. Лекин опасный зона ай треугольник монем ҳозир мебинем ша ай максимум мегирем, максимумда мефурем, максимумшо обновит кардаге ва дайнаи ҳолат чӣ хеле ки ма гуфтам шуморо гаштаги цена ва ценаи мо метавона ҳозир биё иҷада бараса обновит куна ва ҳамчунин метавона ки наиве тарафи боло ҳаракат куна. Барои ҳамин ин пара нашуд мада асоби намада нашуд ва иҷарам намешава. Инҷа боло ҳаракат кардасе, инҷа чӣ? Инҷа фақат тен шудаги правильно? Инҷа фақат тен шудаги ай як дақиқа поён медаром. Ай ҷой безеб қапидам, ай тенаш қапидам, ай не боло неву, ай тенаш штат мекунам ша. Перед последний сверхпучдаги яъне нихе монем калидорро мефаҳмемо то гузро омада метавона ва волатильность ништяк дора. Барои ҳамин дар пара ҳамин якта басай гепи боло дод читияк 22 секунд мондагӣ, свечаи нава 50 секундш мондагӣ. лекин и тен шуд, ирам тен шуда метавона, лекин ин метавона ки аввал иҷаро обновит кунам баъд тен шава, яъне вақти ман вообще и чизда нарасиданаш мумкин ай. Разница як пунктати возврат шуд, разница як пунктати возврат шуд, баъд поён фуромад. возврат ай нагузаштанда состаре воу ауде катъо теисмона мебинем 3 дақиқа медроем тарафи поён успед кардем хай. Агар пробои болоӣ шававу калидори мондагим ай уҷа мо 2 дақиқа медроем, ай неҷа 2 дақиқа медроему не сирх, яъне ина мера дар назар дорам ва и линия рамонам барои удомаи чока шудаби паниадам шо 3 дақиқа даромадем и так ясни. Лекин боковое накопление да иҷа долго шудистай, гандаи бад бисёр шудистай. ва як бор объёми ҳамин свечаро 5 минута дадам дар кураи обновит кард бо ҳамин история повторяется. Короче перед последняя сделка дамо получается сделка карда будем, плюси худмона гирифтем, да иҷарам ҳамун ситуация ба шарте ки боло биёяд, баъд ай боло омада дақиқа поён медаром.
яъне цела уровень ҳамаш яке. Иҷа тен шудаги калидорро пробит карда метавонад в случаи объем шудани ҳамин свеча, яъне ай поён боло тени бемаъне бута. Ва единственный калидоре ки мемонад инамиҷа дромадан. Ва чихеле ки мебинем и максимум нест, и локальни моа, яъне срединаи сопротивлени моа максимуми моро мебинем ай иҷада даже болотарай, лекин в основном торговаться шудагие да инами калидор, яъне и калидорро чихеле ки мебинем тез фуромадагӣ поён рафтагие ва даиҷа ҳолати гуфтагии машуд ва штат мекунама 2 дақиқа гирифтагим достаточное, 2 дақиқа поён медрома. Лекин самый идеальный вариант, чтобы поён дромадан инаиҷа буд. Барои чӣ? Барои ки инаиҷада пробит шудагие. Чихеле ки мебинем пробой шудагие. Бояд мо факти гап занем. Сухани факт. Ва оё ҳамин свичае ки инами нав рафтаистай тен мешавад? Ба гуфти ма, ба анализ кардагии ман бояд иҷа тен шава, баъд агар дальнейшем пробой шава, пробой мешава. Иҷада ҳамин де чиза аждад кардан дар кора. Барои чӣ ки ай поён болош ҷиқидесан, ай боло поён. Мо да серединаи ҳамин калидор гуфти гапҳо сделка кардагием. Ва единственный важный момент ҳамин одамизод барои чӣ бори трейд, бори биржа ёки намедонам любой чӣ мекунад, сабаби точка вход. Яъне даромади ошибка кардӣ, бугӯ точка входи ман неправилен. Барои чӣ? Барои ки неправилен тахеда даромадӣ. Вақт нарасиданаш мумкин ай. И чиза ягон кас ба ҷо намекунад. Просто вақтат может бит ба анализи кардагӣ туғри намегирад. Чихеле ки мебинем и сделкаи мо ма боварӣ надоштам ай гузаштанаш, барои чи аввал изначально тен дод, боло дод ва и метавонист калидормона обновид кунад. Ва айҷа ки тен шуд ма даромадам, лекин стабилна плюсмона гирифтем. Яъне ина сделкамон ина нагузаштагиамона покриват кард. Чихеле ки мебинем инаё. Ина сделкамон ятш диден еврокат возврат шуд, баъд еврокат ки ҷо даромадем, иҷа даромадем сделка кардем, якамаш гузашт. Разницаи 29 пункт хела разницаи калонай ва дар ин ситуация разницаи 148 пункт. Ҳозир ма шуморо разницаро нишон дидем. Ин разницаи сделкаи кардагии мо. Ва дар иҷа чӣ гап шудагие? Дар иҷа 4165 нишон додиста, лекин пакет option дер апдейт мешавад. Анака ма 300 мефром. Ана дар ин ситуацияи мо чӣ гап шуд? Поён. Яъне инайра метавонам апдейт кунам, баъди и бо куҷо омада метавонам. Инай калидор. 2 точкаи входи ба дагон дорем мо дар ҳамин ситуация. Ва ман максималкаш аждад мекунам. Ама варианти зур барои мара максималка ямира аждад карданай. 5 минутада просто ира наблюдат кардан дар кораи тамом. И свеча даромадаги иҷад чихеле ки дидестен шумо. Ина телои свечуро ман мемонам шумода. Что понятно, а и наоборот тен дод. Значит, ай поён боло тен дод ва 20 секунди дига 20 секунда любой кор карданаш мумкин. Дар иҷа пробития шуд. Ман як бор ҳамин сделкаро аждад мекунам, тарафи поён хамидан ша, яъне баъд метавонам баъд боло даромадан можно камтарак поён агар биёя. Лекин наомадастай, хачка чикор кунем, ма ямҷаш медурем. Вақти мегири баъд ми ҳеҷ гап надорад, ямҷаш мегирем. Пробития шудаги. Ва чтобы сделкамона прикрепит кунем 1 минуту 30 секунд. Як минуту 30 секунд мекунем. 1 минуту 30 секунд мекунам, ман 2 борига тарафи боло медорам. Яъне инайра прикрепит кардан дар кораи ку. Ва ин метавонад чикор кунад?
единственный ҳолат як бора пробития нешава инами коридор будроя, яъне драни треугольники мо ва ҳамчунин метавона биёя пастараца кина максимуми пешинаша як бор обновид кина. Де вариант собития барои ҳамин мо анализмон болои буд барои чи якум очерад пробой дим очерад д свечаи уверен шудаге ва ай боло чи хеле ки мебинем разворотам свечао уверени омадастанд, лекин инеҷа получается тен дора и ира обновид кард и метавона чикор кина просто так буфроя инами коридор биёяд да ҳами пара мо потеряямона уже мегирем. Ва ҳамчунин мақсади гап да иҷа монам шумора линияра ина линияи максималка буд и максималкаи моро пробит кард ден як дута пробит кард ва инеҷа сеюм свеча рафтистай 15 секунди свеча мондаге 30 секунд вақти ман мондаге может вақти ман намераса ва разворот карда и метавона, яъне инеҷа локальни точкаи аввалаша меоя обновид мекунад ва дар нешбшак агар замин коридор будроя медроя надроя получается як бора чикор мекунад тарафи боло разворот мекунад. Дар ин ситуация вақти ман намераса барои ҳамон ман як дақиқа вибр мекунам ждат мекунам, лекин уже чанд сади мо нагзашт 900 мо нагзашт 777 кадам дар кора 777 кадам дар кора свечара 40 секунд шумондаге ва ман як дақиқа боло медурам ҳамҷа бо боло медурам поён намедурам. Анализи ман болои буд даже если чо нагзарам анализи ман болои буд орумша обновид кард ва 5 минутаро бинем агар объёми серьёзен боша объёми серьёзен, лекин иҷода расидагӣ нестай треугольникда максималкаша обновид кард 2 дақиқа 1 минута мондагӣ 5 минута то есть чанд дагон да и боло мерафта бошад непонятка. Ба ҳамин сабаб ман инамиш нагзара иҷада ман дигар дагон намекунам парара просто так давай до свидания мегем мерем да дигар пара сделка мекунем тамом. дагонои хеле 4-5 та дагон да як валюта и вообще непонятка чизай. Барои ҳамин тени беспощадништ. Разницаи 5 пунктай. Разницаи 1 пункати плюс мона гирифтем. плюс мона гирифтем бо изначалка да мефроем ва иҷада мебинем чи гап шуд. 2700 дига бояд мо кор кунем ва иҷада разворот шудаги, лекин ма пасни зонаи ном нафикиво гуфти гапо да иҷа чи гап шуд. Интересно да иҷа 2 дақиқаи мо намераса ба фикрам хаята 2 дақиқа 29 секунд омадам ҳеҷ гап не ва ин расиданаш мумкин ай. Барои ҳамин чикор мекунам 1 дақиқа 30 секунд вибр мекунам свеча тен додаге максималкара ждат мекунем инаи коридор ба шарте ки нараса вақт. Ай ҳама чизи шум медидаи ман ҳамин чиай вақте ки вақт намераса ку ана мешае. А остальное всё прекрасно. Просто мо бояд пунктҳое ки свеча омада расида метавона ҳавоёша аҳамият медиҳем. Барои чи мо не только 1 минутаро бояд нигоҳ дорем, 5 минутаро мо нигоҳ кунем объёми свеча чия, яъне ҳамин направление ки рафтестай, яъне уверена ҳамон чиз рафтестай ё ки не уверена. Баъд 1 минута да таи ай ҳамон 5 дақиқае ки свечаи 5 минута меравад 1 дақиқашда сделка да медроӣ ё ки 2 дақиқашда сделка медроӣ. Ира единственный момент ай 5 минут медроӣ. Иначи хеле ки мо медем мо 2 дақиқа 30 секунд омадагем, лекин свечаи мо на 1 минуташ рафтагие ва 3:30 мешава. 3:30 мешава. Агар 3:30 поён фрояд, значит чикор мекунем мо идеален анализ кардем. Ана в данном случае 3 дақиқа 30 секунд ман мекунам тарафи поён. Тамом. Дагон кати.
барои 3 дақиқа 30 секунд, барое ки ин 30 секунди охири свеча дам, тен доданаш мумкин аст. ва мо ждат карданмон дар кори рости гап мада навистестан, барои ҳамо камтарак отвлекать шудам. Сделка чӣ гап шуд? Якум сделка, значит, вақт нарасид, пробития вверх шуд ва коридори гуфтагимон омад даромад. 3 минути свеча мондагӣ, 15 секунди ӯ намераса. Вайнаи дагонаи гирифтагимон бояд идеално бираса. Ва дар ин ҳолат ҳоли ҳам максимум омадагӣ нест. Яъне ина пасараса кинен, бисёриё совол метавонанд, ака мо тена аҳамият битем ё телара? Ҳам шумо бояд тена аҳамият битен, ҳам телара. Тен бефоида шудагӣ нест. Тен яъне ликвид нест. Ҳамун коридор одамое ки позитсияшон гирифтагӣ буданд 10 минут ё ки 1 соат, позитсияи оро чикор мекунад? Мезана, мефурӯяд. Ва ҳамин чиза шумо бояд эҳтиёт кунед. Дар инҷа мо чикор мекунам? Уже ма ин қадар даромадагӣ будам, барои ҳамо чикор мекунам? 1 дақиқа 32 моё басе поён медорам. Ва ҳоли максималка дар инҷае. Бо ман шуморо гуфтам ку инҷа максималкаш ине коридорай. Ва ин метавонад вообще-то полни ход пробития бикунад, баррава боло, яъне накопление хича дод ва стремиться кунад боло рафтанда. Но бояд задержка кати брава. Задержка, яъне ҳар як пункте ки мегзара меоя мераса, бояд камтарак задержка бишава. Барои ҳамин 1 минутада ин вообще непонятка аст. 1 минутада тен дод, инаҷада объем дод, яъне гепи боло дод. Ва ин метавонад ҳамин хебо фурӯя биёя, ҳаминҷа изначально. Лекин вероятность уже фуромаданаш инаи уровня обновить кард ку? Куҷо шуд ин уровень? Инаи уровня, яъне телаи инаира диден, максимумш обновить кардан натавонист. Ин ҳозир метавонад чикор кунад? Мега без то ман мерам инаи максимум обновить мекунам, баъд мефурам. А ин ҳолада уже вақтҳои мо намерасанд. Ҳозир ҳаминҷада обновить кунад болора 30 секунд мондагии свечара, 21 секунди ман мондагӣ. Яъне 5 дақиқаи инаи свеча, инаи 5 секундаш, 5 секунди ҳамин свеча ганда рола бозӣ кардистай. Роли аҷоибода ин инҷада нагзашт. Тамом. Чикор кард? 10 секунди свеча мондагӣ, 3 секунди времяи ман нарасид. Инҷада ман айби ягон кас ин чиза карда абсолютно наметавонам. Ва тамом. Чикор кард? Максимуми локал нишон омад, пробит кард. Ва ин яка вақти ман вообще намераса. ва инҷа ҳозир метавонад дальче пробой кунад. 1 минут ман поён медорам. Инаи чорумгишаи ҷои безеб қапидам. Пробой кард. Мада навистестан, просто аҳамият надодистан бачаҳо. Барои ҳамо ҳозир ман дарам бо айсар бифурӯем. Яъне айсар инаи қадаре ки гузашт, бо ёро айсар бояд мо восстановить кунем. Яъне бо ҳамун минуси будагӣ монда обратно меоем, ҳозир мерасем мо. Як дақиқа боло медорам.
телефонный режим палё дамонам ки бахту гандай бад зарар расонистан уже. вақте ки як кора заниматсия мекунем пас таратса кунем ки телефон любой читона режим палё дамонем. мақсад ганда авилияттон мекуна. уже худам да авилият кадесай барои ки айса ҷавоб додесам айса намедонам гиҷот равастам. гузашт бо ина 2,5 буд бо 5,000 шуд магарам бо айсар ҳамаро вастанаид кунем. видео дуру дарози бемаъне мешавад ба фикри ман. объёми ганда зури бадай ҳами свечара агар дальше мухи рафтан бигира объёмаш без пашатнаи бад объёмаи яъне стремиться к пробитию карданам дора. ман айсам максимумш дар омадам ёлиам сам максимум несте ба фикри маҳо тен инаис тенай сами максимумш инами тенай лекин па тренду рафтагие ва ман боварӣ дорам ки бояд дальчи па тренду брава хотя бы инаи тен бишава ба дальнишим агар пробой шава мешава лекин и объёми конкретнее метавона як бора инами свечара багира бара 2 минутча полни худ боло бара получается ин аз делкои ман намегзара якми мондагим намегзара ва дими мондагим намегзара барои чи ки разница хати ҳами свеча ман 20 секунд вақтай ира 44 секундш мондаги аз делкаи мара 13 секундш аз делкаи мара 1 минутш мемона ира уже 1 минутш мемона мақсад непонятка 30 чанд секунд разницаи камтарак уже валиднители момента омадем расидем 13 секунд дига мондаги агар 2-5 секунда поён пробит кунад значит мегзара намерам поён пробит кунад яками сами пасни мондагимон гузашт ва иҷода 40 секунди дига дорем ёшам пункти 90 катияй уже тамом идеальни чизай пункти 90 боша идеальни чизай лекин 5 секунда шумо инами аз свеча 5 секунда агар ки ҳози ҳамҷа сета савзи 5 секунда бирава значит боло тарафи боло ҳаракат кунад значит тамом вақти мо намерасад 14 секунд монд ва и 5 секундаш поён буд шуд я тайга дами поён буд шуд тамом яъне ҳози мо единственный момент чӣ кор кардем ина хитон ҳисоб кунем 1 2 3 4 5 6 7 8 кара 7 чанда ина хитон ҳисоб кунем 5600 ҳаминҷода гузаштагие лекин мо минуси чанда ҳаминҷода 6000 значит мо бояд буздилка кунем чтобы минусмона покриват кунем правильно ман эфир накардам ба кадом сабаб эфир мақсади гап ҳозир ман видео гуфтум бикунам як бор ҳами аудиторияи ваимда ютубда нишон будам ки чӣ хел минуса покриват карда меша ва ба шарте ки галаваи холӣ дошта боши ҳеч кам мишатат накуна вақте ки мишатат мекунанд будам ки бо хатогии бисёр мекунӣ ошибкои бемаъне дар ҳамин ситуатсия мо чӣ кор карда метавонем ай рӯи трен рафтестай лекин максималкаша обновит кардагиай инаи локальни максимумша обновит кардагиай бо 2 сетайга
максимум мондагии, яъне як бори дига и обновить кардан метавониста бошад ё не. Айнайтен уже хеле чего означает. Поём биёя инай точка. 2 дақиқа боло медиром. ҷои соҳсқа бидам бо агар бо поёнтар биёя инеҷа биёя бо ай точка медиром бестен шумода мамонама инеҷа агар фурӯя бо айҷа медиром. Видеозапис шудестай. Як минута 13 секундага элеки раби камтарак просто абидам медонед чай инқадар вақт ждат мекунем баъд анами ситуация меғалта барои ҳамон бояд чикор кунем анака фикри дагонмо накунем ждат кунем агарам сабр тоқат ана 2 дақиқа боло будраем айҷа ва ҳолиам ман ждат накардам мақсад инаи хата дайҷа монда будама лекин ман айнаиҷа дуромадам дидем барои ҳамон постараться кунед соблюдат кунед целе ки мемонед ҳамон цела ошибкое ки ман мекунам чтобы шумода дарс шава ки инам хеле ошибкора бояд мо накунем гуфта анаку иҷада 3 дақиқа дуромадан дар кораи дига чикор кунем целмона мондем бояд целмона бигирем 3 дақиқа значит якуми мо нагузашт инаиё бугзаран разворот шава получается хеле вай мекунем лекин фикр кунем ки мо да як 5 минута сделка якта мо 2 минута гирифтем нагузашт лекин 5 минута сделкамона як чимона свечамона як 34 секундаш мондагӣ ва дар ҳамин ҳолат чикор кардани ҳамин чикор кардан метавонам ма шуморо бигӯям примерно ҳамин метавона ози абиён бишава ва поён биёя гепи поёнӣ бита тамом ин ҳамин дагоное ки ман гирифтагим ягон хел кор намеоя амира медонед инаи поёнаш кор меояву лекин инаёш не и бояд тичени ҳамин 30 секунди охираш яъне 27 секунде ки ман гирифтагим ку бояд ин ҳамин 1 минута дидем бояд тен шава инаи боло биёя ва дар инаи пеши савз буд шава ки ҳам иё бигзаран яъне инаиё ҳам инаиё бигзаран ҳози иҷа ай ҳама пункти бемаъне инами сделкаи ҳози пункти 5 катия метавона ҳози баъди инами свечаи 5 секунда ята 5 секунда поён тамом месӯза чикор мекунӣ лекин шукронаи аллоҳ чӣ гап шуд боло рафт анаки ай ҳама ҷой безеби безебаш ҳози свеча буд меша 30 секунд пас свечаи нав гепи поёнӣ ната яъне инаи сделкаи мара насӯзонам барои чӣ ки барои ки 1 минута 20 секунд мондагӣ и ганда времяи калони бемаънӣ бадай плюс 136 пункати ҳози рафтаиста ждат мекунем пунктҳоро аҳамият дода ва ба фикри ман инам ё бигзаран уже мо полни худ восстановити конкретни мешем агар ки инам ё ҳози бигзаран мо восстановит бояд бишем ята нагузашт значит иҷада 5 чанд сади ма гузашта буд да ёдорем гуфтам даиҷа ё гузаштан значит бояд и 4 та бигзара уже плюси чанд доллар бояд бурӯем ин видеоро метавонед шумо дар YouTube тамошо кунед ва ошибкое ки ман кардагим бародаро шумо метавонед дар комментария бинависед ва вақте ки телефонро режим полёта мондам уже камтарак корум ба маъне шуд ва мо ждат мекунем бародаро видео дуру дароз шуд оё агар ҳамин сделка мара полни восстановит накуна значит яда сделка ига мекунем агар ки полни восстановит кунам ба ҳамин
видео ба анҷом мераса, ай шумо лайк, поддержка, ҳамин қадар чиз. Яъне ин мотиватсия мешава омада. Ки якам одаме ҳаста, ки минус шуяд да ютуб вастанавид мекунад. Яъне қатъи шуморо мегем мешава, барои чи шумо тамошо мекунед ин чиза чӣ хел ман вастанавид карданам. Ва ҳозир мо ждат мекунем камтарак. Мадонам естественно рости гап ман як ответчон метумозям мёра. Ва мебинем ки мо плюс даем. Ва ждат мекунем чӣ гап шудан шо. Як қопча сделка кардем. Ира бинем. Амирӯз 92 та сделка и обновить нашидеста. Блин, мара фриб кардеста. Ки минус дай боз сделка ки ко 5 минута да бинем чӣ гапай. 5 минута да уже объем ай номи и объем. Ва мо бояд чикор кунем? Мо бояд ягон кор накунем. Ждат кунем ки и объеми реальни объемай. Ва и тенч наметона 3 дақиқа намерасаву 2 дақиқа 1 дақиқа. Ман ба фикри ман плюс даем. Барои мо $100 мекунам. Ҳозир обновит кунам. Ҳо $385 плюс да буромадем бародаро. Ва чӣ гуфтанем? И буд чӣ хел ман вастанавид кардам дар пеши чашми шумо ва $385 плюс да буромадам. Раҳмат барои тамошо кардантон ва хела мотиватсия дода мақсади гап ҳам хеле видеотон запис кунам ва минусома вастанавид кунам қатъи шумо. Дар панои Аллоҳ бошен, лайк комментарияро бижиқен. Видео дуру дароз шуд, бахшиши зиёд бачаҳо. Агар не дальше давом медодам. Худтон эҳтиёт кунед, лайк комментарияатон набуроред.